аз миёни 12 варзишгари Тоҷикистон якумин варзишгаре ки дар тозкулоҳи бузурги Боку ба майдон баромад Муслимбек Каримов буд. ӯ ки рақобатро аз даври якум оғоз карда буд бо варзишгари кишвари Венесуэла Иван Салас нерӯ санҷид ки рақибаш ҳамин имсол дар мусобиқаи ҷудои Pan American ғолиб омада буд. ду варзишгар дар давоми 4 дақиқаи вақти асосӣ натавонистанд аз ҳамдигар имтиёз ситонанд ва танҳо соҳиби чандтои танбеҳ гардиданд. дар идома кор ба имтиёзи тиллоӣ кашида шуда каме бештар аз 1 дақиқа ду ҷониб қувва озмуданд, вале Муслимбек Каримов сеюмин танбеҳро аз сӯи довар дарёфт намуда аз идомаи рақобат дар тозкулоҳи бузурги Боку маҳрум гардид. дар ҳамин вазни то 60 килограмм Маҳмадизода Муҳаммад дар даври якуми нерӯсанҷӣ бо Маргоев Бекирбек аз кишвари Украина андари майдони рақобат шуд. дар дақиқаи якуми вохӯрӣ Маҳмадизода аз ҳарифи украинияш дар соли ҷорӣ дар ду ҷоми Аврупо зинаи сеюмро касб карда буд тавонист як вазари ситонад. дар идома варзишгари тоҷик ҳамчунон фаъолтар буду беҳтар ҳам амал мекард ва пас аз гузашти 2 дақиқа ӯ як бори дигар партофтеро анҷом дода бо касби вазари дуюм ғолиби нерӯсанҷӣ шуду ба даври баъдӣ роҳ ёфт. дар даври дуюм бошад Маҳмадизода Муҳаммад бо варзишгари кишвари Узбекистон Дилшодбек Баротов қувва озмуд. ин ду варзишгар рақобатро бо эҳтиёт оғоз карда варзишгари узбек тавонист як имтиёзи вазарӣ аз Муҳаммади тоҷик дар дақиқаи сеюми нерӯсанҷӣ биситонад. талошҳои Муҳаммад дигар имтиёзе ба бор наоварда варзишгари узбек бо ҳамин бартарияташ ғолибият ба даст оварда дуюмин варзишгари тоҷик пас аз ду нерӯсанҷияш аз идомаи рақобат дар тозкулоҳи бузурги Боку маҳрум гардид. имрӯз ҳамчунин ду варзишгари дигари тоҷик дар вазни то 66 килограмм андари майдони рақобат шуданд. аз ҷумла дар ҳамин вазн варзишгари тоҷик Каюмар Сноров бо ҷудокор Гарсия Торне аз кишвари Испания даст ба гиребон шуд. ин ду варзишгар дар даври якум озод буда рақобатро аз даври дуюм шурӯъ карданд. Торне дар ҳамон дақиқаи якуми нерӯсанҷӣ Каюмарсро ба паҳлӯ зада соҳиби вазаре гардид. дери нагузашта варзишгари испанӣ як бори дигар ҳарифи тоҷикашро ба паҳлӯ заду соҳиби дуюмин вазаре шуда Гарсия ғолиб ва корномаи Каюмарс дар тозкулоҳи бузурги Боку ба анҷом расид. дар ҳамин вазни 66 килограмм Мулло Раҷаб Халифаев дар даври якум бо варзишгари кишвари Мексика Робин Хара майдондорӣ кард. Мулло Раҷаб варзишгари бо таҷрибаи тоҷик ки дар солҳои гузашта то унвони қаҳрамони Россия оид ба ҷудо даст ёфтааст, имсол Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ намояндагӣ мекунад. ӯ дар нерӯсанҷии мазкур нисбатан фаъол буд, вале давоми 4 дақиқа ҳеҷ кадом аз варзишгарон соҳиби имтиёз нашуданд. дар сонияҳои охири нерӯсанҷӣ бошад Робин Хара сеюмин танбеҳро аз сӯи довар дарёфт карда варзишгари тоҷик Мулло Раҷаб Халифаев ба даври дуюми тозкулоҳи бузурги Боку баромад. рақиби Мулло Раҷаб дар даври дуюми тозкулоҳи бузурги Боку варзишгари кишвари Венесуэла Уиллес Гарсия шуд. нерӯсанҷии ин ду варзишгар ҳатто 1 дақиқа ҳам тӯл накашид, зеро пас аз чанд мавриди санҷиши ҳамдигар ниҳоятан Мулло Раҷаб Халифаев бо иҷрои усули зебое ҳарифро ба тахтаи пушт зада соҳиби имтиёзи ипон ва роҳхат ба даври сеюми нерӯсанҷӣ гардид. Муҳриддин Тилловов варзишгари Узбекистон ки ҷоизадори тозкулоҳи бузурги Тел-Авив дар соли 2021 ва чемпионати Осиё оид ба ҷудо дар моҳи августи имсол шуда буд, дар даври сеюм рақиби Мулло Раҷаби тоҷик гардид. дар дақиқаи якуми дидор ҷудокори тоҷик аллакай соҳиби як вазаре гардид. сепас ду ҷониб дар ҳолати неваза рақобатро идома дода Тилловов тавонист беш аз 10 сония Мулло Раҷабро дар ҳолати осаикомӣ нигаҳ дошта соҳиби вазаре гардад ва мусовӣ дар имтиёзҳо барқарор шуд. то анҷоми вақти асосӣ Тилловов танҳо соҳиби як танбеҳи дигар шуда вақти асосӣ ҳам бидуни муайян кардани ғолиб ба анҷом расид. сепас вақти иловагӣ ё ҳамон имтиёзи тиллоӣ таъин шуд. дар имтиёзи тиллоӣ ду ҷониб ҳудуди 1.5 дақиқа нерӯ санҷиданду Мулло Раҷаб Халифаев дар ниҳоят бо истифода аз як зидди усул ҳарифро ба тахтаи пушт зада бо имтиёзи ипон роҳи даври чорякниҳоии мусобиқаи тозкулоҳи бузурги Боку гардид.
Muluraja Khalifayev, Tajikistan. муллораҷаб халифаев дар даври чорякниҳоӣ бо варзишгари бо таҷриба ва финалисти тосқулоҳи бузурги абудаби 2022 страхиния бунчич аз кишвари сербия ба нерӯсанҷӣ пардохт. бо гузашти ниме аз вақти асосии қувваозмоӣ дуҷониб соҳиби ҳеҷ имтиёзӣ нашуданду ҳар ду варзишгар яктои танбеҳ ба номашон сабт гардид. дар 4 дақиқаи вақти асосии нерӯсанҷӣ ҳам дуҷониб бо ин ки усулҳои зиёде анҷом доданд, аммо соҳиби имтиёз нагардиданд. бинобар ин кор ба имтиёзи тиллоӣ кашида шуда, вақти иловагӣ дер давом накарду муллораҷаб халифаев пас аз 1 дақиқаи нерӯсанҷӣ тавонист имтиёзи тиллоиро аз ҳарифаш бо усули диданӣ касб намояд ва ба даври нимниҳоии тосқулоҳи бузурги Боку роҳ ёфт. ҳамин тавр барои баромадан ба финали тосқулоҳи бузурги Боку, муллораҷаб халифаев бо ҷудокори кишвари Муғулистон Баттоктох Эрхембаяр нерӯ санҷид. Баттоктох имсол ғолиби тосқулоҳи бузурги Улан-Батор дар Муғулистон шуда буд, аммо дар ин тосқулоҳ муллораҷаб халифаев роҳи ӯро ба финали мусобиқа баст. муллораҷаби тоҷик дар ҳамон дақиқаи якуми қувваозмоӣ ҳарифи муғулашро ба тахтаи пушт зада ба финали мусобиқаи тосқулоҳи бузурги Боку баромад. Denis Vieru of Moldova goes up against дар қувваозмоии финалии вазни то 66 килограмм рақиби паҳлавони тоҷик варзишгари кишвари Молдова Денис Вьеру гардид, ки моҳи июн ғолиби тосқулоҳи бузурги Тбилиси шуда буду баъдан дар чемпионати ҷаҳонии ҷудо дар Тошканд ба зинаи сеюми ифтихорӣ даст ёфт. Дениси 26 сола ҳамчунин дар радабандии ҷаҳонӣ дар зинаи якум қарор дошта, дар рақобати мазкур нисбатан фаъол буда то нимаҳои вақти асосии нерӯсанҷӣ муллораҷаб халифаев ду бор танбеҳ гирифт. You see that from Vieru. He was trying to keep contact. He didn't want to get called for avoiding to take. дар идома ҳам ҳарду ҷониб ба ҳеҷ имтиёзе даст наёфтанд ва дар сонияҳои охири вохӯрӣ довари майдон сеюмин танбеҳро ҳам ба муллораҷаб халифаев дода, Денис Вьеру бидуни гирифтани ҳеҷ имтиёзе ғолиби ин вазн гардид. ҳамин тавр дар аввалин рӯзи рақобатҳои тосқулоҳи бузурги Боку, ҷудокори умедбахш ва ояндадори тоҷик муллораҷаб халифаев ба финал баромада барои Тоҷикистон медали нуқраи ин тури ҷаҳониро ба армуғон овард. ёдовар мешем Темур Раҳимов ҳам соли гузашта дар ҳамин тосқулоҳи Боку ба финал баромада буду ӯ ҳам ба нишони нуқра ноил гардид. дар ҳар сурат умед бар он мебандем ки дар рӯзҳои баъдӣ низ 8 ҷудокори дигари тоҷик рақобатҳоро дар тосқулоҳи бузурги Боку идома ва Тоҷикистонро ба таври арзанда намояндагӣ хоҳанд кард. Is if they're not fighting, how long do you leave them for?